Ба даври ҳазрати Мусо мега, як шайх буда, 600 сол ибодат кардааст. 600 сол, мега, Худоро ибодат кард, ай баҳри зан фарзанд гузашт, рафт, мега, дар байни як баҳрҳо, онҷо як водия, камтар ҷои хушкие буд. Мега, онҷо мақсад фақат кораш ибодат. Ӯ баҳр ҳама шур буд. Мега, ба хотири ҳамин шайх Худованд, мега, дар он байни баҳрҳо як чишмаи ширин халқ кард. Ба дазии ҳамун чишма, мега, як ниҳоли анор Худованд савзун. Мега, ҳар рӯз ҳамун анор, мега, як дуна анор мегирифта, шайх, мега, ҳамун анорро мехӯрд, ҳамин оби чишма мехӯрд. 600 сол, мега, ҳамин хел Худоро ибодат кард. Вақте, мега, вақти дунёш буд шид, ҳадис ино пайғамбаре, вақти дунёш буд шид, баъд, мега, шайх дуо кард, гуфт: «Парвардигор, аз як хоҳиш дорам», гуфт. «Хоҳишам ҳамия, ки дар саҷда будан, сар дар саҷда будан, дар ҳамин ҳолат ҷуни мана бигир, то қиёмата баданам напусае, Парвардигор, бадани мана ягон парандаву ҷундор нахӯрад, то қиёмата та бадан насаат нигаҳ бидор». Дуо кард, мега, Худованд дуоша қабул кард. Ҷаноб Пайғамбар с салам мега, вақте ин қиссара ай даври ҳазрати Мусо ман фаҳмиду, мега, баъд ай Худованд талаб кардам, ки ҳолати қиёмат ҳамин шайха мана хабар кард, ки дар қиёмат чӣ ҳол дорад. 600 сол ибодат кард, ай баҳри зану фарзанд гузашт, фақат кораш чӣ? Ибодату бандагӣ. Ҷаноб Пайғамбар мега, Худованд ҳазрат Ҷабраил амр кард, ай Лавҳул Маҳфуз, мега, ҳолати қиёмат шам дафтарша овард. Дар қиёмат, мега, навбати шайх мешавад. Худованд мега, ки шайха ҷаннат бубарӣ ба фазли карами ман, ба бузургворию бахшандагӣ ман. Мега, таси шайхам сини ҷаннат малоикаҳо вақте мебаранаш, шайх мега, ки: «Парвардигор, ман аз ҷаннат бубар», мега, «ба ибодатҳои кардагӣ, 600 сол ибодат кард». Парвардигор, мега, дузахтш бар ва гардои бареш дузах. Мега, вақти қариби дузахш мебарам, баъд шайхча да замин мепартоя, мега: «Э Парвардигор, ҷа чи сира нафаҳмидам. Худот гуфтӣ, ки касе ибодат кунад, ба сабаби ибодатш ҷаннатат мебарам. Э Парвардигор, ман нафаҳмидам, ҷа чи сирай. Парвардигор, ман аз ҷаннат бубар ба фазли карам». Баъд Худованд гуфт: «Бугардне, биёриш, як шайха биёришта, ман як хабараш кунам, ки ба чӣ хотир фазли карам, ба бузургворию бахшандагӣ худам гуфтам». Баъд оварданаш. Баъд Парвардигор гуфт: «Шайх, гуфт, ту фақат ҳам хамшидану росидани хита дидӣ, неъматҳои мана надидӣ». Гуфт: «Якум беҳтарин неъмат барои ту эъмон дода, боварӣ, ба Худо бовар доштӣ. Дуюм неъмати ибодата додам, тани саата додам. Ягон ин неъматҳо ма, гуфт, дар айта ҳисоб наменам, фақат як неъмат ма айта ҳисоб мегирам». Гуфт: «Ҳар сол, гуфт, ман барои бандаҳом як бор анор халқ мекунам, не ки барои ту ҳар рӯз, гуфт, як дуна анор халқ кардам, ки ҳамун анор, як анор мегирифт, ҳамун анорро мехӯрдию давом ибодат мекард. Ӯ баҳре, ки дар гирдат буд, гуфт, баҳр шур буд, барои ту як чишмаи ширин дар пешит халқ кардам», гуфт, «дар байни баҳри шур». Гуфт: «Дар байни ҳамаи неъматҳом фақат ҳамун анорро ман ҳисоб мегирам». Парвардигор малоикаро амр кард, гуфт: «Ҳамун анорои хӯрдагиша биёред». Мега, аноро хӯрдаги шайха овардан, дар як параи тирозуи қиёмат мондан. Мега, ибодатҳои кардагиша дар як параи тирозу, ибодатош, мега, вазншу баробари анорои хӯрдагиш нашид. Баъд, мега, шайх гиря кард, гӯе: «Парвардигор, мана ҷаннат ба фазли карам». Ҳамияда, бародари азиз, вақти Худо ба фазли карамаш набара инсона, ибодатҳо, мегӯ, ку ибодатҳое, ки ҳавоияну пучанд, ино дарди сар мешаванд дар қиёмат.